бузургтарин мусобиқаи футболи аврупоӣ ба ҳамои абардастаҳо дар якчорфинали Лигаи Чемпионҳо ҳассосият дар авҷи аъло расидаасту аллакай имрӯз мо шоҳиди рақобатҳо хоҳем шуд. Барселона ки дар ин марҳилаи мусобиқа бо ПСЖ дасту панҷа нарм мекунад, паго бозии худро дар сафар доир мекунад. Имрӯз бошад мо оиди ҳунари ҳарду даста суҳбат хоҳем кард. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ноустуворӣ дар марҳилаи гурӯҳӣ ва бозии муҷалло муқобили Реал Сосидад дар даври якашниҳоӣ. Кадом ПСЖ ҳақиқӣ аст? ҳайати дар ихтиёрдоштаи Энрике тавре наменамояд ки имсол соҳиби аввалин ҷоми аврупоии худ дар таърих гардад. Мбаппе новобаста ба сару садоҳои беруна пеш аз равзанаи трансферӣ дар ҳолати хуб аст ва ҳамлагари фаронсавӣ хатарноктарин бозингар боқӣ мемонад. қуръакашии марҳилаи финалии Лигаи Чемпионҳо бошад шонси олӣ барои хайрухуши сазовор кардан бо ПСЖ барои Мбаппе дод. мавсими 2020-2021 ПСЖ ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфта буд, аммо имсол пеш аз рафтани Мбаппе рӯяи даста дигар хел аст. ҳарчанд қаҳрамонӣ барояшон мушкил намояд ҳам, дастаи парижӣ эҳтимолан беҳтарин бозингари ҷаҳонро дар ҳайаташон доранд ва ин бартарӣ хоҳад дод. аз он даме ки Луис Энрике ба ПСЖ пайваст, ӯ дар даста боварӣ ва нерӯи ҷавониро ворид кардааст. кашфиёти Заир Эмери як ҷабҳаи мусбии дигари кори мураббӣ аст. баланс байни хатти ҳимоя ва ҳамла гӯё ки ба роҳ монда шудааст. дар ПСЖ идеяи дар сардоштаи Энрике трансформатсия шуда истодааст. гап сари схемаи 4-3-3 меравад ки дар вақти ҳамла ба 3-4-3 табдил меёбад. будани Эрнандес имкон медиҳад ки Ашраф Ҳакимӣ озодона ба бозингарони хатти ҳамла кӯмакрасон шавад. Витини ки бештар аз захира мебарояд, қувваи иловагӣ мебахшад. маҳз бо будани ӯ Мбаппе сӯи марказ ҳаракат карданро шурӯъ мекунад, ҷое ки тамоман хатарнок мегардад. илова ба ин гуфтаҳо бозингарони хатти ҳимоя ва Усмон Дембелеи аз Барса рафтаро ишора мекунем. нафаре ки баъди гузаришаш дирижёри хатти ҳамлаи ПСЖ шуда тавонист. бозии муқобили Барселона маҳз барои Энрике ва Дембеле хос мебошад. муносибат байни ин дастаҳо бошад ҳанӯз аз трансфери Неймар муташанниж гашта буд. парижиё ҳамоно орзуи қасос гирифтан аз камбеки олии Барселонаро доранд. новобаста ба фаворит будани ПСЖ дар ин бозӣ дилхоҳ натиҷа шуданаш мумкин аст. барселона мавсими ҷорӣ бо сабаби ҷароҳатҳо мушкилиҳои ҷиддиро паси сар карда истодааст ва бахт барояшон хандид ки бо Наполии бесару сомон рӯбарӯ шуданд. дастаи итолиёвӣ баъди триумфи соли гузашта пароканда шудааст. барса ҳамин хелам бо мушкилӣ онро шикаст дод ва кӣ медонад ки ҳисоб чӣ мешуд агар довар ба фоли Осимхен пеналти мегузошту равиши бозӣ дигар мешуд. аз тарафи дигар кори Хави бояд баҳои сазовор гирад. ҳайат ки дучори ҷароҳатҳои ҳамешагӣ шудааст, сармураббиро маҷбур ба ҷой додани Ямали 16-сола ва Кубарси 17-сола дар ҳайати асосӣ мекунад. ин бозингарони ҷавон на танҳо ба бозӣ иштирок мекунанд, балки нафарони асосии мубориза бо абардастаҳо гашта истоданд. маҳз нақши Ямал, Кубарси ва Фирмин буд ки даста Наполиро аз сади роҳаш бардошт. факти ин натиҷаҳо чӣ шуд касе намедонад, вале баъди эълони аз кор рафтани Хави Барселона дучори бохт нашуда истодааст. роҳхати якчорниҳоиро гирифтан бошад фишорро аз сади даста бардошт. акнун чизе барои бой додан нест. Барселона бояд диққати худро ба ин мусобиқа равон созад. дилхоҳ мутахассисон дар он назаранд ки ҳолати даста маҳз дар моҳҳои марту апрел муҳим аст. агар ҳамааш хуб бошад, он даста ба финал роҳ ёфта метавонад. бале, Барса дар оғоз мушкилиҳои ҷиддӣ дошт, вале имрӯз даста яке аз ҳайатҳои ҷавонтаринро дар Аврупо дорад. шояд ҳамин чиз шонси баромад ба финалро барои Барселона боло созад. асос балансе ки имрӯз Хави бо арақи ҷабин созмон додааст гум нашавад. ба ақидаи шумо натиҷаи бозӣ байни дастаҳои ПСЖ ва Барселона чӣ хел мешавад? оё Энрике собиқ дастаи худро шикаст дода метавонад ё Хави нишон хоҳад дод ки бо ҳайати бозингаронаш 16 ва 17 сола ҳам метавон дар Аврупо муваффақ шуд? фикру назаратонро дар комментария қайд карда намурҳои ҷадидро мунтазир бошед. то бозди дӯстон.